السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحیم. тамошобинони муҳтарам, дар навори гузашта дар бораи атрҳо сухан карда будам. Яъне агар 200 та атр бифурӯшем ва касоне ки аз ҳамин атрҳо харидорӣ кунанд, баъд аз харидории 200 та атр ин ҳамин соатҳо ҳадия мешаванд. яъне номҳои ҳамун касоне ки харид карданд қуръа меандозем ва номи касе ки баромад соҳиби ана ҳамин соатҳо мешаванд. ин соатҳо соатҳои алфаҷр. дар ин соатҳо вақтҳои намоз аст, тарафи қибла аст ва қуръон дорад ва бисёр бисёр чизҳое дорад ки шахсе ки истифода мебарад бисёр ҳам фоидаовар аст ин соатҳо. хоб, агар то 16 даҳум яъне моҳи оянда 200 та атр нафурӯшем, агар 60 та ҳам фурӯхтем 1 соатро ҳадия мемонем. яъне агар дар 60 атрро то 16 моҳи оянд агар фурӯхтем 1 соат ҳадия мешавад. вале агар 200 та атр фурӯхтем 5 та соат аз ҳамин соатҳо ҳадия мемонад. нархи ин атрҳо 1700 рубл аст. 1700 рубл. атрҳои сайф беҳтарин атрҳо ҳастанд. хушбӯиш яъне чанд рӯз хушбӯӣ мемонад. ва боз атрҳои дигар ҳам ҳаст. атрҳои ширкати аҷмал, ин ҳам бисёр атрҳои хуб ҳастанд. истиҳсоли дубай, бисёр атрҳои хуб ҳастанд. 100 миллиграмм. атрҳои сайф 50 миллиграмм ҳастанд. яъне ин атрҳо 100 милли ҳастанд, атрҳои сайф 50 милли ҳастанд. ин атрҳо хушбӯиш чанд рӯз мемонад. хоб, боз дар инҷа дорем атрҳои дирҳам. атри дирҳам дорем. чанд намуд атр ҳаст. занона ҳаст, мардона ҳаст. аз ин атрҳо боз ҳам як атри ҳаст бисёр машҳур аст дар Тоҷикистон. наркотик ном дорад. бисёр ҳам атри хуб аст. хоб, ин атрҳоро иншоаллоҳ таоло ки як бародар харидааст. ин атрҳоро иншоаллоҳ ки имрӯз равон мекунем. иншоаллоҳ таоло агар хоҳиши атр дошта бошед ба рақамҳое ки дар ҳамин навор гузошта мешавад занг занед ба тариқи ватсап. иншоаллоҳ таоло ба ҳама шаҳрҳои русия равон мекунем ва фақат шумо меред атри худро мегиред. яъне раҳпулие ки барои атр аст мо пардохт мекунем. аз шумо ҳеҷ нест. фақат шумо пули атрро равон мекунед ва мо барои шумо иншоаллоҳ таоло атрҳои шуморо равон мекунем. чанд намуд соатҳои алфаҷр аст. беҳтарин соатҳо ҳастанд. касое ки истифода бурданд медонанд. беҳтар аз ҳама қимат ин аст. аз ҳама қимат насиби касе ки шавад иншоаллоҳ таоло туҳфаҳои беҳтарин аст. яъне баъзе одамҳо билет мефурӯшанд 1000 рубл 3000 рубл билетро мехаранд. агар чизе бохтанд набохтанд билет яъне тамом мешавад. як коғаз аст. он қимор аст. вале ин қимор нест. ин чизи хубро мехаред. бисёр чизи хуб аст. атри хуб аст. агарам ки соҳиби ҳадия нашудӣ, хоб дар 1700 рубл беҳтарин атрро гирифтаӣ. ин атр дар интернет 4500 аст. инҳо 2500 ҳастанд. инҳо тақрибан 3000-4000 ҳастанд. вале мо иншоаллоҳ таоло ки ба нархҳои поён, бо нархҳои арзон пешкаши шумо мекунем.